салом як хабар. Дар Тоҷикистон аз 1 сентябри соли 2026 маошу нафақа ва идрокпулӣ зиёд карда мешавад. имрӯз 16 декабр Эмомалӣ Раҳмон президенти Тоҷикистон дар паёми солонаи худ ба Маҷлиси Олии Тоҷикистон супориш дод ки маошу нафақа ва идрокпулӣ аз моҳи сентябри соли 2026 аз 15 то 25% боло бурда шавад. ҳамин тавр маоши кормандони соҳаи маориф аз ҷумла мактабҳо ва муассисаҳои то мактабӣ то 25%, маоши дигар кормандони соҳаи маориф, тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоӣ, фарҳанг, идоракунии давлатӣ, муассисаҳои буҷавӣ ва идорапулиҳои донишҷӯён ва намудҳои дигари стипендияҳо то 20%, маоши кормандони мақомоти ҳифзи ҳуқуқ, хизматчиёни ҳарбӣ ва дигар кормандони мақомоти қудратӣ 20%. ва нафақаҳои суғуртавии давлатӣ, меҳнатӣ ва заминавӣ на камтар аз 15% зиёд мешаванд. ҳамчунин аз 1 сентябри соли 2026 маоши ҳадди аққал аз 1000 сомонии кунунӣ то ба 1300 сомонӣ боло бурда мешавад. аз ин мабайл миллионро гирбурди асосӣ 1 миллион сомонӣ ҳар моҳ то 20 000 сомонӣ бурд мешавад. бо 3,5 сомонӣ айди рамзро бихар ва иштирокчии бозӣ бурднок шав. Зед мобайл аз 2 то миллион 1 қадам роҳ аст. хабарҳои бештар дар телеграм канали Азия Плюс.